фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод намудани судияҳо мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Саидзода Зебонисо Саидбек аз вазифаи судияи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе бо хоҳиши худаш, Саадуллозода Сайдо Талбак бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи судияи суди иқтисодии вилояти Хатлон озод карда шаванд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 15 июни соли 2026. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Солеҳзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Солеҳзода Аюбҷон Маъруф бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Раҳимзода Абдусалом бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии истифодаи амволи давлатии кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Аҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Аҳмадзода Орзу Ҳусейн бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии истифодаи амволи давлатии кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии хуҷанди муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон озод намудани Саидзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саидзода Масрур Мирзохон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии хуҷанди муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи аз вазифаи ректори донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон озод намудани Маҳмадалӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Маҳмадалӣ Бахтиёр Набӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти зидди инсонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Қурбонзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Қурбонзода Сафаралӣ Нуралӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти зидди инҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини сардори хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Солеҳзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Солеҳзода Ширин Буҳор бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Қурбонзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Қурбонзода Сафаралӣ Нуралӣ
معاون رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи муовини якуми раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани раҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад раҳимзода абдусалом муовини якуми раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани солизода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад солизода Аюбҷон Маъруф муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ҷурабеги Ҷума. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҷурабеги Ҷума муовини раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Холназарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Холназарзода Фаридун Нурулло муовини раиси кумитаи хоҷагии манзилию коммуналии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи сардори хадамоти назорати давлатии истифодаи амволи давлатии кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Давлат Раҳмон сардори хадамоти назорати давлатии истифодаи амволи давлатии кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи директори институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои тоҷикистон таъин намудани Шукурзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шукурзода Мусаввара Ҳаид директори институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Тиллоӣ. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Тиллоӣ Гулрухсор Асадулло муовини раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи муовини якуми сардори хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Азими Азамат. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Азими Азамат муовини якуми сардори хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи муовини сардори хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Азиззода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Азиззода Икромиддин Музаффар муовини сардори хадамоти зидди инҳисории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 июни соли 2026
дар бораи ректори муассисаи давлатии донишкадаи технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин намудани Мирзозода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Мирзозода Абдусалом Назаралӣ, ректори муассисаи давлатии донишкадаи технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъии муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи ректори муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии хуҷанди муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин намудани Маҳмадалӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Маҳмадалӣ Бахтиёр Набӣ, ректори муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии хуҷанди муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи ректори донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон таъин намудани Давлатзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Давлат Сангин ректори донишкадаи кӯҳию металлургии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи ректори муассисаи давлатии академияи сайёҳии муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин намудани Саидзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саидзода Масрур Мирзохон, ректори муассисаи давлатии академияи сайёҳии муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 июни соли 2026 дар бораи ректори муассисаи давлатии донишкадаи иқтисоди ҷаҳон ва дипломатияи муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин намудани Ҷаборзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҷаборзода Фатҳулло Амрӣ, ректори муассисаи давлатии донишкадаи иқтисоди ҷаҳон ва дипломатияи муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.